Мелон, двойник из Степа. Эй, у Ивана теперь в инсте галочка. Neki dazla svor nakı. Бюджет раунда еще, бюджет раунда еще. салом алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам ман Умед Аҷван ва ин ҳам аст барномаи Rap News. ва кадоме ки мехоҳад ки бисомонӣ кор кунад дар рақамҳои зери видео буда дар телеграмшо бинависен ва ҳатман соҳиби бисомонӣ хоҳед шуд. бо тавассути ҳамёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. ин як бор карда мешавад. агар ки ҳамаи маълумоти пуркартаатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. барои ҳамёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будагӣ метавонед истифода баред. делай кадомера сабой каданияй любоша сабой зелай брат. анаи трека боша брату барои ошиқо мебахшем. зепер яъне ки акай зепер дунёро барои вай чапа мекуна. мастер Исмаил қати браташ фристайл кадесан. Эй, у Ивана теперь в инсте галочка. Ираму боят кенем тусовка ча. мастер Исмайла коргарош табрик доран. ман нафаҳмидам барои чӣ, барои зодрӯзаш ё ки барои дар Инстаграм галочка гирифтанаш. биг яъне ки легенда ютуби тоҷик сар бар вақт хеса якм бор штобе ки клипчона сиёмка кунанд. Saat 8 نشده امروز سیونکای کلیپ اینا میبرویم داو میکنیم خوش انشالله کلیپ جای گراندیوز نمیشه و با سیونکاش میکنن در کانال هم میبرویم پروست تجدیدی و بگین تستر پروست. анаи бародармонам меган чейз барои чӣ? барои ки талант дора. треки далершора анен сводка мекадай барои ҳами далершо анена даҳама саве додесай. треки лайли треки дили кемси хондагиём инам яка сводкаш кадагиай мақсад кадомера мефора ки трекош девона бия водкач свай девона инам якада муроҷиат кунен иловои трекор табнек неса ягон бародаре ки рангинаи брати дигаримон геликет падарка куна ҳар касам хеле ҷуръат намекуна. Хай табрик брат. рӯзаи хуб да бипӯшиш. Neki dazla svor nakı. инами трекам ячи машҳур шудай гапат надорум аки азиз. махсусан ана ҳами бургера барои Ҳасан Мадудов худи Тимати тайёр карда будай. ман нафаҳмидам бародар ҳами хидат ай духтур иҷозат гирифтагӣ барои бургера хӯрдан. Ay bana mı dedin mekri? Kurdan çiğe? Kurdan dırısta. Dırısta? Doktor cüzat da gel, gabniz. бародар хидат рок хондани чӣ? медонӣ барои чӣ? барои ки минусовка дар рок хело монандай. акай доди хидо иқа барф мегӯй биёин айҷа ба фикрам дар зимистон иҷа тоқат намекунӣ. доди худо сағира барф мегӯй зурай не хеле барф дако миёй тоқат ка наметонӣ ё не
روی евреит ях мекна. Шам, яъне ки экияи Миср Хе, не трека наунависак ва пешкаши мухлисош гардонд. Зиндаги карусел, яке мебарата сел, аҳволи мара пирсен. Реп яъне ки даст рӯй карам репай. Гап надору муҷик да талантат. Сағири ғариба ман када меша. Бачако талпача дарс ва дебни салон як клипи тенҷ сиёнка дорам ва ба хиёлам ки клипи тӯи муборакай. Мастер Алёна пешравиш сахти бадай. Стилча да гавнес брат. Тимарам да клип иштирок мекадай ва мега ки клип ба наздикӣ меброя ва бениёят тенҷ мешава. Жда дорем. Короче, клипча меброяд чоткай, баъд мешавад клип гизалай бадай. Кадоме ки текст история заказ карданияй бидроен дар шахер бинависен ва муроҷиат кунен ҳатман кортона буд мекуна. история заказ карданияй кадоме ки текст заказ карданияй бачако да илами инстаграм мада муроҷиат барои подписчикои ралика зиёд кардан бидроен да анами саҳифаи навушки бо номи ралик репай подписатсия кунен то ки бародармон хирсан шава ва тоқа биданша ҳис накуна. бачако кадоме ки намедонист мехом хотиррасон кунем ки ралик инстаграми нави кардагия инстаграми пешинаш афзуламат кардагиам ва барои свайп кардан 10,000 подписчик дар корай бачако биё ама касаи ёрдамаш метем илтимос мужико чӣ плане доранд ки талпача ҷамшидиян? инаи мужико буша хичона кинокритик гирифтиянд ва шиштиянд кинои дигароро критикават карда. ولی ما نمیدونیم دوکه چی گپ میشه و چی خطیبون میخواد واسیلین کلی سالو میرزو یاکم سیراش چی سیاست میکنه دارشم محکم کده که شتوب ندرویان زومبیو کلکه اکو رژیسیوری بوکیده و بیولی ки гитара навохта метона ба дараҷаи олиш инаи ман лиш нахидам умуман наметонам. звер ба ғайраи репер биданаш бо гитариста мастсай брат мара ба шогирдӣ қабул намекунӣ? драма коргардон шидай ва як кинои хуб баҳри мухлисон пешкаш кард медурем тамошо мекунем. муборак шава чӣ пешниҳод боша ака? пешниҳод кардам ҳуқуқшинос машавида корхонато надора ҳуқуқшинос? не надорам. раундои батли шонемсира айснат шарипов напирсен илтимос да нигоҳ кунен акаи снат худаш чӣ мега. бародарои азиз ман ин видеоро кардам ки камтар шумо чашмотон акшода кунем мақсад бинед чӣ гапай барои чӣ ҳамат мара мепурсе ки куҷо шуд раундои шон оин амал ответ шак додум да шумо барои чӣ шонтони хе мекунаву шумо мара меге ман ҳайронем ном да шумо ба худо як просто камтар фикр кунед ки чӣ да кадом бора гапрафтестай. снат шарипов сабаби ташкил накардани батли мейлна гуфт. Салом алейкум, дӯстони азиз. Мелон, двойник из Стёпа, как сам говоришь. Братишка, короче, Додар. Ты тенж мехони, ты соз мехони, таланти хуб дори. Лекин батли мура, к сожалению, ма ташкил кардан наметонам дар Россия ба хотире ки хитон медони ки расход грандиоз немеша мара пакироват намекуна. Агар тоиқа вақт раҳо шуда шава мақсад расход камтар шава ягон спонсори мақсад спонсор биёвум буга ки ман кора ба кала мегирам расход пасходуша хатиаби расходи омадани тра хатиаби аз танеша ма худам организоват мекунам батлтона мегзардонам да питер усуш да кала ма меша мақсади гап. Так что всем удачи, ребята, не забудьте. Всем салам алейкум. фавик фаридун гапат надорам скоро як клипи аҷоибот меброра бачако ҳама каса дар режими интизорӣ мешем. вақти клипчай ай ҳаматон хоҳиш дорам ки бигирен аҷоибот дастгириш кунен бигирен силка шалубои спартоен оли бироя баъд боварӣ дорам ки ҳаматон да маъқул мешава интизор бишед. вақте ки корта дӯст медорӣ ва дар шави худам сиёнка мекунӣ
дӯстони азиз, чунин буд барномаи Rap News ва бо шумо будам ман Умед Таҷван. Хайр.